خب моҳиҳо аслан барои насли худ ғамхорӣ мекунанд. яъне аз сабаби ки моҳиҳо тухми бисёр мемонанд, аз қисми зиёди тухмонагиашон қисми камашон насл ба вуҷуд меояд, бинобар ҳамин онҳо барои насли худ ғамхорӣ мекунанд. Масалан ин моҳӣ хормоҳии сехора ном дорад. хормоҳии сехора. ана ин хормоҳии сехора хоб 6-7 дона тухми худашро дар лона месозад. дар лона сохта дар байни ҳамдарини лона тухми худро мегузорад. хоб ин бошад тиляпия. нёкунед тиляпия. ин моҳӣ бошад тухми худро дар даҳонаш мегирифта мегардад. ғамхорӣ барои насл. ва ин бошад мормоҳӣ. мормоҳӣ тухмои худро то баромадани насл нигоҳубин мекунад. мормоҳии нарина. хоб ин аст аспагмоҳӣ. аспагмоҳӣ наринааш тухмоашро дар халтаи шикамаш мегирад то баромадани ҳамун ҷанин. хоб моҳиҳои зиндазой. баъзе моҳиҳо ҳастанд ки зиндазой ҳастанд. яъне онҳо тухмро мегузаронанд, чи ҳастанд? Зиндазой ҳастанд. тавлид мекунанд. кадом моҳиҳо? мисол баъзе наҳангҳо, хоб суфрамоҳиҳо, наҳангҳо, суфрамоҳиҳо ва моҳиҳои аквариумӣ. хоб аквариум чи аст? Аквариум ҳам шишае ки моҳиро парвариш мекунанд. ан моҳиҳое ки дар шиша парвариш карда мешаванд, ан моҳиҳо зиндазой мебошанд. Масалан кадом моҳиҳои аквариумӣ ҳастанд? хоб мо дорем гупи, шамшердум, моленезия. ана ин моҳиҳои чӣ мебошанд? Зиндазой мебошанд. хоб мегзарем ба слайди баъди. На рафтем. парвариши моҳиҳо. аслан моҳиҳоро дар ҳавзҳои моҳипараварӣ бо таври сунъӣ парвариш мекунанд. яъне аввалин мартиба бордоршавии сунъии моҳиҳоро дар моҳиҳо Олин Враски кашф кардааст. Олин Враски аввалин мартиба дар моҳиҳо бордоршавии сунъиро чӣ кард? Кашф кард. чӣ гуна моҳиҳоро бордоршавии сунъӣ мегузаронанд? Масалан моҳии модинаро фишор дода тухмуҷараашо дар зарф мегиранд ва моҳии наринаро фишор дода нутфаро ба болои ҳамун тухмуҷара пош медиҳанд. яъне тухмуҷара дар дохили зарф бордор мешавад. аз тухмуҷара бордор шуда моҳичаҳо баромада ососан моҳичаҳо фарди чӣ мешаванд? Фарди болиғ мешаванд. ҳамин гуна моҳиҳоро бордоршавии сунъӣ мегузаронанд. хоб ҳавзҳои моҳипарварӣ. дар моҳипарварӣ ҳавзҳоро ба ду гӯша мекунанд. ҳастаи ҳавзҳои нопурра ва ҳаст ҳавзҳои пурра. Аслан ҳавзҳои нопурра барои фарбеҳкунӣ аст ва ҳавзҳои пурра бошад барои зимистонгузаронӣ, барои сабзишкунӣ ва барои афзоишкунӣ истифода бурда мешавад. дарси пурраро метавонед аз телеграм-канали мо дастрас намоед. ссилкаи он дар описание гузошта шудааст.